ассалому алайкум дӯстон бародарон тамошобинони канали аҳли ютуб хуш омадед ба канали мои канали Қодиров Сайбирҳон. Бародаро гоҳи фурӯшай гоҳи гусоладор бисёр бародаро хоҳиш кард ки чӣ ба гоҳи гусоладор напарфеси ина бародаро суханашон не нагуфтем. Ҳами бародаро хона да буд зоидак гусолаш серӯза шидагай гусолаш серӯза буд шидагай биғиз буд бародаро зой ина наурад тохир тамошкин подписаться лайк абҷақин дастгири шумои пешраи мост бениҳоят гоҳи хубай бародаро гусолакш ғиноҷин нав серӯза шида ина бародаро нофшо ина ғалтидай гоҳам гоҳи хубай бениҳоят гоҳи зурай ба бисёр бародаро хоҳиш кард ки ҳам ҷӯшиданша нишон бите рости мо дар шаҳри ғарибем суханашон не нагуфтем бародаро ина ози мо нишон метем ҳамаша ҷӯшиданша шумо да хишро нишон метем. баъд бисёр бародаро мегӯянд ки чӣ ба гоҳ савдошидагиро напартеси бародаро мо мепартоем камакак интернет сисидеста ҳамун ҳисоб мо мепартоем ҳаста видео ҳаста гоҳи савдошидагиро ҳаста гоҳи карпат савдошид рафт вая видеоша дорем гоҳи дита 11,500 ваям савдошид рафт дорем дар рафти навор ҳаста бо гоҳи бисёри дигоҳо мешиносен ира парф дадем карочи нав зоида буд як рӯза шидеста буда қариб 4-5 соат зоида ништа буд ҳамира мо дар шумо нишон дода будем шириш аниқ набуд бародаро занг задан гуфтан ҳам шириш аниқ ки як бори дига дар ютуб парто шириш аниқ ина ои нав банд задем ои банда намедонид чия ина нав бандиш задем ша ҳами рӯз банд задем саҳар бегаҳ ҷӯшидесиянд 6 литр бардаро 5-6 литр ҷӯшидесиянд ба гарантида ба шароити хона има бардаро гусолаш аим биқои алло рафтагай ай галиштене тоза бихачай аллоя чорни пиёстиро гоҳ ам бениҳоят гоҳи хубай адати шатазанӣ надора гоҳ ба гарантия бардаро ҳами гоҳо инами гоҳе ки якта шумо мебинед инаи дуюм гоҳ ҳамиё бардаро дрини ҳамиё дабуд инами гоҳо ҳамаш биғизан кадомиш бизои алла мо шумо да парфтан мегирем инамиё биғизан бардаро ҳами биғизай зоидаги нест инаи дита зоид якта зоид ина дуюмиш зоид ёро мо шумо да парфтесем майда рафтан мегирем ҳозир мо ин яиша меҷӯшем аввал меҷӯшем шумо да нишон метем бардаро ҷӯшиданша бисёр бардаро хоҳиш кард ки ҳам ҷӯшиданша нишон бите ина шириш дати шатазанӣ вапше надоре ина гоҳ ина гусолакиш ҷӯшидест чочошам буд ҳар чочош кор мекуна шириш ҳозир ӯ аллара меҷӯшем шумо да нишон метем басаи барои як нишон додана ина бардаро шатана мезана ина бардаро дидем ки шата намезанад нишон додумтона ҳамаш чӣ хеле ки подписчиҳо хоҳиш карданд ки ҳамира нишон бите бардаро нархи 12,500 бо арзон мешавад номерои телефони ман 111 21 72 21 12,500 муомила дорад ҳозир мо иниша меҷӯшем бардаро дар рафти навор ҳаста гуфтем ки инаира меҷӯшем бо нишон метем бисёр подписчиҳо хоҳиш кард ки ҳамира шириш аниқ ки мо мегирем талабгорош бисёр ай савдо кардиган шириш аниқ набуд нав зоида буд 4 соат шида буд ки мо ҳамира видео карда будем ина ҳозир шир пириш аниқ шидагай ҷӯшиданша нишон метем туна ина бардаро ҷӯшидеста инаи алам бениҳоят осон ҷӯша кай ҳар чочо чӣ кор мекунад шириша гуфтем шириш аниқ шидагира бардаро бисёрш хоҳиш кард ки ҳам шири ҳамира аниқ ки ина аниқ кардем подписчиҳо ба хотири шумо нафурӯхтем шириш 6 литр додеста ҳозир ба шароити хонаи ма ка сабуз кунҷораша мети иншоалло бо шири зиёда шири филай серӯза шидагай 6 додеста ҳозирашта зад гоҳа мисол ҳозир ӯ гоҳа ҷӯштем и гоҳа ина осон ҷӯша кай ҷӯшидеста адати шатазанӣ вапше надорад ина бардаро бихел баро даи чай карпатая карпат бардаро ина бардаро биқачакшам биқачаки хубай бениҳоят биқачакои аяму чорни пиёсиро рафтагай нархи ам бардаро 12,500 сомон бо арзон мешавад ушам 12 мишам 12 нархошон 12 арзон мешан номерои телефони ман 111 21 72 21 медонен
WhatsApp да занг бизанед кадом гов савдо мекунед. Якум гов сиёҳай, дуюм гов карпатай. Мисол ҳамун кадоми савдо карданен, якум гов, дуюм гов бигӯед. То навори оянда худо нигаҳбонатон, касб кораматонда барор мехоҳам.